пешгоии сомонаҳои интернетӣ ва маркази обу ҳавошиносии кишвар оид ба тағйирёбии обу ҳаво ва сарчавии он таи ҳафтаи охир исботи худро ёфт. дар ҳақиқат аз нимаи ҳафтаи гузашта ҳарорати ҳаво якбора ба поён фаромада бориши зиёди борон ба назар мерасад. ҳавои тағйирёбандаи селбориш ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳои автомобилгард минтақаҳои кӯҳии мамлакат монеа эҷод намуда аз масъулин масъулияти бештар талаб намуд. ситод оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании шаҳри ҳисор навбатдориро дар ҳамаи соҳаҳои хизматрасонӣ ва зернизомҳои низомашон ягонаи мақомоти иҷроияи маҳаллӣ бароҳ монда соҳилмустаҳкамкунӣ ва дар байни мардум корҳои фаҳмонадиҳӣ мебаранд. то имрӯза 170 метри квадратӣ корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ бо бардоштани бетонҳо гузаронида шудааст ва 120 метри дигар ба нақша гирифта шудааст. боиси зикр аст ки корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ин ҳамааш бо мақсади пешгирӣ намудан аз офатҳои табиӣ мавзӯи аҳолинишин дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри ҳисор ва соҳибкорони маҳаллаҳо ба нақша гирифта шуда корҳои назаррас ба роҳ монда мешавад ва кӯшиш ба харҷ медиҳад ки ҳолатҳои фавқулода ба қайд гирифта нашаванд ва пешгирӣ сари вақт мардумро аҳолиро огоҳ намоянд. шаҳри ҳисор аз зумраи минтақаҳои агросанъатии мамлакат ба ҳисоб рафта дар ҳудуди он корхонаҳои хурду калони истеҳсолӣ фаъолият менамоянд. новобаста аз он ки муаммову мушкилот ва дигар самтҳои фаъолияти хоҷагии халқ аз ҷониби масъулини соҳа бартараф мегарданд, кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи кишвар мардумро огаҳ менамоянд ки эҳтиёткор бошанд то рӯзҳои сарду серборишро безарар паси сар намоянд. мувофиқи маълумотҳои пешакӣ рӯзҳои сербориши боронӣ охирӣ нест. аз ин хотир масъулин ва сокинони кишварро мебояд ки барои паси сар намудани чунин рӯзҳо ҳамаҷониба омода бошанд.